салом алайкум бародарову хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ман Миробидо Иззат мебошам ва имрӯз ман ба шумо дар бораи роҳҳои пулкоркунӣ дар YouTube ва чӣ қадар пулкор кардан мумкин аст дар он сухан хоҳам гуфт. Хуш омадед ба канал. оғоз мекунем. хулас ҳоло мо дар творческой студии YouTube қарор дорем. дар ин ҷо пункти монетизатсия аст ва ҳамон дохил мешавем ва чунин чӣ гӯем, чунин чизро мебинем. инро бинед, различные источники дохода, яъне ки роҳҳои пулкор кардан дар ҳамин YouTube. Реклама на странице просмотра. Инро получаете доход, когда на странице просмотра показывается реклама или ролики смотрят подписчики YouTube Premium. Вақте ки видеои шуморо ягон кас мебинад, дар видео шумо реклама гузошта мешавад ва агар шумо ҳамон реклама ва дигар кас вақте ки ҳамон рекламаи видеои шуморо мебинад, яъне ки шумо пулкор мекунед. Реклама в ленте Shorts. Получаете доход, когда в ленте Shorts показывается реклама или ваши короткие видео смотрят подписчики YouTube Premium. YouTube Premium ин чӣ гӯям, хай шумо YouTube-ро харидорӣ мекунед, яъне ки намедонам чӣ қа меистад, ба фикрам где-то як $30 меистад ва агар шумо дигар шахсонро, ҳамон блогеронро, видеошонро бинед, ба онҳо пул хоҳад гузашт ва вақте ки шумо ҳамин шортсро мебинед, вақте ки ҳамон ба пеш аз видеои шумо реклама гузошта шудагӣ бошад, ба шумо пул меояд. ин на он қадар бисёр мебошад. хай дигараш ин спонсорство мебошад. сеюм роҳи пулкоркунӣ. Предложите зрителям уникальные бонусы в обмен на ежемесячную поддержку и создайте сплоченное сообщество. Хулас, вақте ки шумо ҳамин спонсорствора дар каналтон пайваст мекунед, вақте ки ҳамон дигарон инро харидорӣ мекунанд, мисол шумо 2-3 видео бештар ё ки пештар ба онҳо равона карда мешавад. хай ин чиз ба каналҳои хурд на он қадар дахлдор аст. суперфунксияи ин ба фикрам ҳамин стикерҳо ҳастанд, стикерҳои премиум, ки вақте ки ба ҳамин комментариятон, яъне ки навишта мешаванд, гузошта мешаванд, шумо пул хоҳед кор кард. покупки добавьте на канал свой мерч. хай ин ҳам ба каналҳои хурд на он қадар, яъне ки зарур аст. аввалин ду пункти он, реклама на странице просмотра ва реклама в ленте Shorts, ин ба мо лозим мебошад. вақте ки шумо ин дар поёнаш мебинем, вақте ки шумо дар каналатон 1000 та подписчик мегиред, 4000 соат дар давоми 1 сол видеотон просмотр мегиранд ва 10 миллион ё ки 10 миллион видео шортстон просмотр мегирад, шумо ҳамин монетизатсияро пайваст карда метавонед. шумо ба YouTube, яъне ки равона мекунед, хоҳиш равона мекунед ки ҳамин монетизатсияро ба шумо, яъне ки пайваст кунанд. баъд аз он ки пайваст кардан, ба видеои шумо реклама гузошта мешавад ва ин пункти аввалини, яъне ки роҳҳои пулкор кардани мо дар YouTube мебошад. вақте ки ҳамин хай реклама гузошта мешавад, хай шахсе ки ҳамин видеои шуморо мебинад, 2-3 реклама мебинад, вақте ки 1000 та реклама мешавад, яъне ки шумо пул кор хоҳед кард. хай монетизатсия мегаҳад ин чиза хеле чизи беҳтарин мебошад. ғайр аз ин, дӯстони азиз, шумо метавонед ба хай дигар блогерҳоро реклама кунед, дигар чизҳоро, дигар брендҳоро, дигар сайтҳоро, яъне ки реклама карда истода дар YouTube пул кор карда метавонед. хай мо роҳи аввалинашро мегирем, яъне ки монетизатсияро мегирем. вақте ки шумо дар каналатон ҳамин монетизатсия гирон карда мешавад, яъне ки подключиться мешавад ва инро бинед, дӯстони азиз, гуфтаниам ки ҳамин 1000 та подписчик ва 4000 соат просмотр гирифтан он қадар душвор нест. барои ин ки 1000 та подписчикро мисол хай 20-30 та шортс мепартоен, агар ки шортстон 1000 та просмотр гирад, тақрибан 10 таги подписчик меояд ва ҳамин кати 20 видео вақте ки мепартоед, 1000 та подписчик ба шумо ҷамъ мешавад. 4000 соат просмотр бошад, я агар шумо мисол 10 дақиқаина видео гиред, 6 нафар бинад 1 соат шавад,
6,4000 зарб мезанем. 6,4000 24000. Агар видеои 10 минута гиреду 100% одамо бинам 24000 та просмотр шавад тамом, шумо монетизатсияро ки гирон карда метавонед. Хулас вақте ки монетизатсия ба шумо подключиться мешавад, вақте ки подключиться мешавад, гирон мешавад, ба видеои шумо реклама гузошта мешавад ва бо воситаи он чанд сомонӣ, яъне ки пул кор кардан мумкин аст. ба онҳое ки дар Тоҷикистон, дар Ӯзбекистон, хай Афғонистон қарор доранд, на он қадар бисёр пул кор кардан мумкин аст. яъне ки пул кор кардан дар тарафҳои мо душвор мебошад. мисол ин канале ки ман ҳоло видео гирифта истодаам, ба фикрам тамоман ягон сомон аз монетизатсия пул кор карда наметавонам, зеро ки ҳамон рекламае ки ба видео гузошта мешавад аз тарафи YouTube бояд ки рекламодател дошта бошад да. мисол дар Тоҷикистони мо ин хеч чиз нест, рекламодател нест ва дар видеоҳои ман реклама гузошта намешавад. шумо дар ҳамин Тоҷикистон вақте ки YouTube медароен ягон хел реклама намебинед. вақте ки Россия меред ё ки VPN-ро пайваст намуда ба хай Америкаро например вай кунед, интихоб кунед, вақте ки дохил мешавед дар он ҷо пури реклама ва ҳамон вақте ки видео медароед зардакча дар поинаш полоска меброяд, реклама гузошта мешавад ва аз ҳамин чӣ гӯям просмотри реклама пул кор хоҳед кард. хулас каналҳои тоҷикӣ на он қадар бисёр пул кор мекунанд. онҳо асосан ба фикрам аз рӯи рекламаи ҳамон чӣ гӯем рекламаи брендо пул кор мекунанд, сум кор мекунанд. мисол бобои қандро гирем, ба фикрам якта рекламаш ё 10 буд ё 20000 рубл меистад. ҳамон Россияро реклама мекунад ко аз ҳамин граница мегузаронем гуфта, ҳамин чизо аз 10 то 20000 рубл ба фикрам меистад дар канали бобои қанд ки тақрибан ба фикрам 80000 то подписчик дорад. хай хулас агар шумо бо воситаи ҳамин монетизатсия пул кор кардан хоҳед, шумо чӣ мекунед? канали американский мекушоед ки канали американский кушодана ман дар дигар видеоам нишон метиҳам. барои ҳамин дароед дар канал бинед ки чӣ хел американский канал кушодан мумкин аст ва чӣ хел дар он пул кор кардан мумкин аст. хулас вақте ки шумо канали американский мекушоед, монетизатсияро пайваст мекунед, ҳар як 1000 то просмотри видеотон аз 3 то 10 доллар яъне ки пул медиҳанд. вақте ки видеои шумо 3 минута мебошад, ба дохили он 3 то реклама мегузоред, 300 то просмотр гирад, уже 1000 то яъне ки просмотри реклама мешавад. инро коммерческий просмотр мегӯянд. вақте ки 1000 то яъне ки просмотри реклама мешавад, коммерческий просмотр мешавад, ба шоти шумо аз 0 то 10 доллар гузаронида мешавад. чаро аз 0 то 10 доллара? барои он ки ба ҳар темаи гуногун суми гуногун дода мешавад. мисол агар шумо ҳамин мошинҳоро хай видео кунед, ягон техника, абзори техникаро видео гирон партоен, ба ҳамон видеои шумо рекламаҳои техника гузошта мешавад ва онҳое ки ҳамон компанияҳое ки техника истеҳсол мекунанд ба реклама суми бисёр сарф мекунанд. хулас агар шумо мошин, техника, телефон ягон чиз реклама видео гирон партоед, дар он бисёртар пул кор карда метавонед. ва агар шумо мисол чӣ гӯем, мисол футбол, волейбол, баскетбол ё ки любой чизи дигар, мисол прохождение игр меган, вақте ки ҳамон бозӣ карда мепартоен, PUBG, Free Fire, шумо хай то 1 доллара мумкин ки 1-1.5 доллара ба 1000 то просмотри рекламатон гирифта метавонед. вале агар шумо ҳамин мошин шавқ дошта бошед, бигиред мошинро видео партоед, абзор кунед, англисӣ хоҳ гав занед, хоҳ музика мемонед мепартоед, хай ҳамин 1000 то хай видеотон дар начинаиши канал чиқа гӯем 5000 то просмотр гира. вақте ки монетизатсия гирон мешавад дар каналатон, ҳамин 5000 то видео нафафтем, 5000 то просмотр гирифт. агар камаш 5 доллари диҳанд, гӯем 25 доллар 250 сомон то 300 сомон яъне ки пул кор мекунем ба 5000 то просмотри коммерческитон.
хай хулас бачако ҳамин буд видеои ма, яъне ки барои сум кор кардан дар YouTube канали американский кушодан лозимай. Метавонед шумо канали русский кушоед, вале аз ҷиҳати мисол дар Россия ози монетизатсия пайваст нестай, аз сабаби онҳое ки мисол дар зарубежан берун аз Русия қарор доранд, дар Амрикоан русҳо, дар Европаан, аз болои ҳамаҳон пул кор карда метавонед. Мисол агар ҳамин канали ман вақте ки монетизатсия пайваст мешавад, тоҷиконе ки дар Амрико, дар Европа, дар унҷа дар Хитой, дар Жопон, дар Япония, дар Русия, хай Украина қарор доранд, вақте ки онҳо ҳамин видеои маро мебинанд, реклама дар онҷо гузошта мешавад ва вақте ки онҳо мебинанд, хай болои ҳамаонҳо пул кор мекунем. як блогери тоҷик гуфта буд ки тақрибан ба 100,000 то просмотри тоҷикӣ, вақте ки тоҷикон видеои туро мебинанд, тақрибан 100 сомон кор карда мешавад. хай ин на он қадар бисёр мебошад, вале бояд ки шумо канали американский кушоедон агар хоҳед ки аз болои монетизатсия пул кор кунед ва агар шумо хоҳед ки аз болои реклама, мисол дар ин ҷо кока-кола ҳастанд, кока-колаи тоҷик мисол сиёмаро реклама кунед, мисол хоҳед ки ягон мағозаи ҳамин шаҳратонро реклама кунед, ягон бренди тоҷикро реклама кунед, пас канали тоҷикӣ кушоед. Ин ҳам беҳтарини роҳи пулкоркунӣ мебошад. Агар 2-3 реклама гирифтен гӯем аз ҳамон аз граница гузарако мегузарондагӣ шахсо 10,000 рубли диҳанд ҳам, дар канале ки 10,000 20,000 подписчик дорад, мисол 10,000 рубли тиян гӯем ҳам, ба 3 рекламаи шумо 30,000 рубл кор мекунед ва шумо мисол ай мактаб меоед, шаб дарс вазифаро иҷро мекунед, хаб телефонбозӣ мекунед. Дуруст гапам? Бале, ва агар шумо ҳамин каналро кушоед, продвигатсия кунед, обязательно ман гарантияи онро медиҳам ки дар давоми 1 сол пулкоркуниро оғоз мекунед. Ман уже 6 сол боз ҳамин блогериба машғулам. хай на он қадар бисёр просмотру подписчик гирифтагӣ набошам ҳам, аммо ина бинед, монтажа ёд гирифтам, текстро обработка карда метавонам, фотографияро обработка карда метавонам, яъне ки дигаргун сохтам монтажи фотография ва текстро. ғайр аз ин диксияи ман дар забони русӣ хеле беҳтарин шуд. Агар шумо канали англисӣ кушоед, шумо дар ҳамонҷо гап занед, агар забонро ёд мегиред. Бовар кунед, ман дар давоми ҳамин 2-3 сол русиро полностью ёд гирифтум. хай полностью набошадам, уже уличный разговор карда метавонам, темаро мефаҳмам, 90% гӯем ҳам ҳамон русакоро мефаҳмам. вақте ки шумо ҳамин ютубери ба машғул мешавед, якум монтаж, хай дар онҷа монтажи фотография превью месозед. ғайр аз ин шумо нотарс мешавед, зеро ки вақте ки шумо сухан мегӯед ба ҳамин камера натарсида, шумо метавонед ки дар ягон ҷо баромад кунед. ин хеле плюс мешавад дар оянда барои шумо. вақте ки ҳамин ягон ташкилӣ мешавад, кевен певен дар мактаб мешавад, ба ҳамон шумо плюс мешавад. ғайр аз ин агар шумо канали англисӣ ё ки русӣ кушоед ё ки дар дигар забон ҳамон канал кушоед, шумо ҳамон чӣ мега ҳамон забонро, яъне ки гапзаниашро ёд мегирем, меомӯзем. ҳамин чиз ютуб сабаб мешавад ки ҳамонро омӯзем. уже 3 плюс шуд. хай бародаро, видео уже чӣ қадар 14 минут шудай. хай агар ҳамин пулкоркунӣ дар ютуб шумо ба маъқул бошад, дар комментария нависед ки ба ҳамин кӯмак кун бародар, ман обязательно кӯмак мекунам. ба онҳое ки савол доред, ягон хиёри дар ютуб дар кор бошад, лозим бошад, нависен обязательно ва нависен ки дар бораи чӣ мехоҳем видеои ояндаро тамошо кунем. ман намедонам ягон кас диста бошад инро. хай бигирен ҳамин чизи беҳтарин ай пулкоркунӣ дар ютуб. канал созем бачако, ба дигар шахсон гӯш накунед. оҳо мегӯянд и блогер будай, ӯ лайк монед. хай онҳоро гӯш накунед, инҳо хейтеранд, оҳо худашон наметонанд, шуморо масхара мекунанд. барои ҳамин бародар биги ютуб бисоз, американский, русский фарқаш не, худ тоҷикӣ бисоз бародар. сум коркун бошав ва ба ҳамон хейтеракон нишон деҳ ки ту чӣ беҳтарин
چه خوبی، چه شخصی هستی که از همین کار، از عهده همین کار میبروی. بگیرین کلاس بخورین بخورین. دیگه پالوک شدم. لایک مون در کامنتاریا بهترین نویس. اگر همین ویدیو را تا همین زمان تماشا کرده باشی برادر، خیر سو سلامت باشی. رحمتی کلام برای просмотр. در канал даро иншоаллоҳ дар ҳамин муддатҳои дар 2-3 рӯз ман якта видео дар бораи ҳамин ютуб блогерӣ мемонам. хай даро бин. хайр бародар, хуш бошӣ, саломат бошӣ, соҳ саломат бошӣ, дар паноҳи аллоҳ бошӣ.